мухлисони ҳамешагии барномаҳои телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ин лаҳза барномаи тарабхона боз меҳмони хонадони шумо. имрӯз мо тасмим гирифтем аз чойхонаи Бухорои шаҳри Душанбе барои шумо маълумот манзур намоем ва то чӣ андоза дар ин ҷо хизматрасонӣ барои мизоҷон муҳайё шудааст ва чӣ гуна таомҳо омода мегарданд. баъди тамошои барнома шумо воқиф хоҳед гардид. Фақат моро ҳамроҳӣ намоед. Ассалом. Ассалому алайкум. Ташаккури зиёд. Имрӯз мехостем аз тарабхонаи шумо аз наздик дида намоем. Агар иҷозат бошад, ҳамзамон наворбардорон ҳам ҳамроҳи ман ҳамаи ин ҷолибиятҳое ки дар ин тарабхона ҳастанд ба навор мегиранд. Иҷозат диҳед. Майла, марҳаб. Ташаккури зиёд. тамошобинони азиз, ороишоте ки дар ин ҷо ба мушоҳида мерасад хеле зебо гузошта шудааст, ба таври эстетикӣ ва он ҷолиби диққат мебошад ва лозим ба ёдоварист ки ҳар як чойхона, ҳар як тарабхона бо таомҳои маъмули худ машҳур мебошад ва мебинем ки дар ин чойхона кадом нави таомҳо омода мегарданд ва то чӣ андоза гигиена дар ошхонаи чойхонаи Бухоро риоя мегардад. Рафтем. мо аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ имрӯз аз чойхонаи шумо дида менамоем, аз тарзи хизматрасонӣ, аз тарзи омода намудани таомҳо ва агар иҷозат бошад чанд дақиқа вақти шуморо мегирем. айни ҳол шумо кадом нави таомро омода кардаед? Аллакай бардошт. И восточный асорти мегӯям. Ами авқоти худамон 7 намуд авқот дорад. И тушонка 2 намуд, якташ гӯспанди, якташ говӣ. Баъд шарқиёнаҳо. Баъд фисташки мешавад, ҷаба фисташки. И хӯроки вай. Ай гӯспанд. Рёбрышки. Чанд намуди гӯшта? 7 намуд гӯшт. Гӯшт. Ҳамаш ҳами шарқӣ, авқотҳои шарқӣ. таомҳои миллиро омода мекунед, авқотҳоиро ҳам и таомҳои ҳамаш миллие. И авқотҳо ҳамаш таомҳои миллӣ. мизоҷон бештар ба кадом нави таом харидорӣ менамоянд, фармоиш мекунанд? Иҷа хеле номаш ҳамин Бухоро, чойхонаи Бухоро ҳамин бисёртар ҳамин шарқӣ ада авқотҳои худамонро вай мекунанд. Миллӣ истифода мебаранд. чӣ қадар вақт мегирад ҳангоми омода намудани ин таом? ин таомҳо 2 соат боло мешавад. 2 соат омода мешавад. ҳаст бо як хел таомҳо думи говӣ ва ё то саати 8 соат омода мешавад. боз кадом нави таом доред? номи таомҳо и казанкавоби гӯспандӣ буд. Инҷа ба гӯшти бузқатӣ ҳаст. И гӯшти бузқатӣ. Хел мешавад.
лозим ба ёдоварист ки чойхонаи Бухоро аз ду ошёна иборат аст ва айни ҳол мо қарор дорем дар ошёнаи дуюм ва бубинед дар ин ҷо ҳам барои мизоҷон мизу курсиҳо омода шуда ҳастанд ва бо ҷузъиётҳои ба худ хос монда шуда ҳастанд ва фикр дорам албатта ҳар як муштарие ки тарабхона аз чойхонаи Бухоро дида менамояд албатта қаноатманд мемонад, зеро гигиена муҳит хеле хубу зебо аст дар ин чойхона. аз навъи таоми чойхонаи Бухоро барои худам ягон хӯрокро интихоб намуда маззаашро бинам. Тамошобинони азиз, дар таомномаи чойхонаи Бухоро бисёр намуди таомҳо номгӯи онҳо оварда шудааст, ҳатто хӯришҳо ҳам ва фикр дорам чӣ гуна бошад маззаи ин нави хӯришу таомҳо ва диққати маро хӯриши Бухоро ба худ ҷалб намуд ва фикр дорам имрӯз ман аз ин нави хӯриш аз маззааш мечашам, зеро номаш ҳам маро ба худ ҷалб намуд Бухоро ва мехостам аз пешхизмат аз нави ин дар бораи ин нави хӯриш маълумот гирам. Салом алейкум. Салом алейк. Ман Сомон, пешхизмати шумо. Ташаккури зиёд. Дар ин ҷо чанд номгӯи чанд нави хӯриш оварда шудааст. Бухоро, тоқӣ. Диққати маро ҳана ин нави хӯриш Бухоро ба худ ҷалб намудааст. Нави хӯриши Бухоро хеле болаззат будааст. Ана ман айни ҳол маззаашро дидам. Воқеан писандам омад. Фикр дорам ҳар як шумо бояд аз чойхонаи Бухоро, аз нави хӯриши Бухоро ҳатман аз маззааш бичашед. ин лаҳза мехостам аз ягон нави хӯроки чойхонаи Бухоро барои худам фармоиш диҳам. Беҳтараш нави хӯроки дуюм кабоби дегӣ.
як чойхона, тарабхона бо нави таоми худ бо тарзи омода шудаи он маъмулу машҳур мебошад ва фикр дорам имрӯз ман таоми беҳтаринро чашидам, маззаашро дидам ва албатта аз пешхизмат, аз хизматрасонии он ҳам қаноатманд ҳастам ва фикр дорам ҳар як мизоҷон муштарӣ метавонад аз чойхонаи Бухоро, аз нави таомҳои он бичашад, зеро воқеан хеле болаззат мебошад. чойхонаи Бухоро ҳамарӯза аз соати 11 рӯз то соати 11 шаб дари худро барои мизоҷон боз намуда хизматрасонии беҳтаринро пешниҳод менамояд. дар чойхона тамоми шароити зарурӣ барои муштариён пешниҳод шуда, мо кормандон кӯшиш дорем талаботҳои асосии ҳар як ошхонаву тарабхонаро риоя намоем, то ки мизоҷон аз чойхонаи мо қаноатманд бошад. дар як баст метавонанд зиёда аз 100 нафарро қабул кунанд. ёдрас мешавем ки имрӯз мо қарор доштем дар чойхонаи Бухорои шаҳри Душанбе аз тарзи хизматрасонии ин чойхона, аз нави таомҳои он дида намудем, маззаашро чашидем ва лозим ба ёдоварист ки маро ин чойхона қаноатманд намуд ва итминони комил дорам ки шумо ҳам баъди тамошои барнома ба чойхонаи Бухорои шаҳри Душанбе ташриф меоред, аз таомҳои он, аз маззаашон мечашед. дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи тарабхона. барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома доранд. сиҳатманду хонобод бошед.